азиза ҳамидова довталаб аст ва мехоҳад табиб шавад, аммо барои амалӣ шудани ин орзуяш мисли довталабони дигар дар ҷустуҷӯи китобҳои тестӣ нест. барои интихоби ихтисос ва омодагӣ ба имтиҳонҳои тестӣ ӯ танҳо аз телефони мобилаш истифода мекунад, зеро азиза дар телефони ҳамроҳаш барномаеро насб кардааст, ки ҷои китобҳои тестиро мегирад. як ҷиҳати хуби ҳамин роҳнамои довталаб ҳамин аст, ки довталабон метавонанд байни худ муошират кунанд. Масалан, ман аз фанни химия саводам хеле хуб бошад, ягон довталаби дигар аз ягон кӯҳистон бошад, аз ягон ҷо суст бошад, мисол аз фанни таърих хуб бошад, мо метавонем байни ҳамдигар саволу ҷавоб кунем. Вай метавонад чизҳои нофаҳмои худро аз ман пурсад ва ман метавонам чизҳои нофаҳмоямро аз вай пурсам. барномае ки азиза дар телефонаш насб кардааст роҳнамои довталаб ном дорад. ин барнома ҳоло аз тариқи Play Market ё бозори барномаҳои телефонҳои Android дастрас аст ва саволномаву санҷишҳои имтиҳонот, адабиётҳои марбут ба он ва роҳҳои омодагӣ ба имтиҳонро ба довталаб пешниҳод мекунад. ин барнома аз сӯи як гурӯҳ ҷавонони барномасоз таҳия шудааст, ки аллакай аз рӯзи 1 апрел бо 2 забон тоҷикӣ ва русӣ барои хоҳишмандон дастрас аст. якум асосӣ, дигарон ва интихоби касб. бахши асосӣ тамоми фанҳое ки иштироккунандаон ба вай истифода мебаранд дар бахши асосӣ вуҷуд дорад. дар бахши дигарон ҳамун шахсоне ҳастанд ки дар барнома уже сабт шуданд, аллакай сабт шуданд ва метавонанд байни худ ягон маълумотро доду гирифт намоянд. дар бахши касбҳо довталаб метавонад дар вақти кӯтоҳ дар чанд касбҳое ки дар ҳамин барнома ҳаст метавонад интихоб намуда касби маъқул будаашро ва аз рӯи ҳамун касби маъқул будааш тестҳои додашударо ҳал намуда дониши худро санҷад. таҳияи замимаи роҳнамои довталаб дар ҳолест, ки ин шабу рӯз хатмкунандаҳои макотиби миёна баъди сабти ном дар маркази миллии тестӣ барои супоридани имтиҳон омодагӣ мегиранд. маркази миллии тестӣ имсол нақшаи қабул ба донишгоҳҳои кишварро ҳудуди 55 000 мушаххас карда, то имрӯз наздик ба 53 000 довталабон худро дар ин марказ сабти ном карданд. онҳое ҳам ки аллакай аз таҳияи замимаи роҳнамои довталаб дар телефонҳои ҳушманд хабар ёфтанд, инро ҳамчун як кӯмак дар рӯзҳои ба қавли худашон тақдирсоз муҳим медонанд. мо аз телефонҳои мобилии худ истифода мебарем ва солҳои пешин мо медидем ки аз китобҳои зиёда истифода мебурданд. ин барномаи телефонӣ ҷои чандин китобҳои тестиро гирифтааст, ки мо метавонем аз ин истифода намоем. ин нахустин талоши сохтани барномаи сирф тоҷикӣ дар телефонҳои ҳамроҳ. ин ҳам дастурамали таълимӣ барои муҳассилин нест. қаблан низ барномасозони ҷавон талош карданд то барномаҳои махсуси омӯзиширо низ таҳия кунанд. ҳозира вақте ки ҷавоно ки суҳбат мекунем ҳамин маълум кардам ки назар ба китоб хонда шиштан ва ҳамин вақте ки дашом телефон метиду мегӯяд ман ин теста кор кун ва бисёр ҳамихи нақс пазируфта бо шавқу ҳавас кор мекунад. вақте ки натиҷааш маълум мешава ва натиҷае мебинам бо мегӯям маълим ба як бори дигар ман шинам, ба як бори дигар омӯзам. созандагони барномаи роҳнамои довталаб бовар доранд, ки дар ин роҳ муваффақ мешаванд, зеро ба таъкиди онҳо бо рушди фановариҳои ҷадид ҷавонон ҳам талош мекунанд бо истифода аз телефонҳои мобил ва ҳам дар дилхоҳ вақту соат китоб ё дастурамали лозимӣ барои имтиҳонро пайдо кардаву омодагӣ бинанд.